ассалому алайкум бародарои ҷон, акои ҷон, додарои ҷон. Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон боша. Дар мухтон хор назанад. Чӣ хеле ки мебинем бародаро, мо дар пеши бозори Лублиноем. Ина дар пеши бозори Лублиноем бародаро. Доми Беларечка 5 неҷая бародари тоҷикмон стоматологай, яъне ки духтури дандон. бародарои ҷон, ман худам доставка кор мекунам, дандон дард мекунам, пеш омадагиём. Инҷа корхонаам бародарай. Инамиҷа меоин Беларечка 6 ай ипара айсни ина домоам бародаро. Инамиҷа меоин медроин стоматологай. видеошама партофта будум бародаро, ҳам узбекӣ хати видеоша партофта будум, худаш видео кардяй, бо ман тоҷикӣ хати. Ина бародаро номерош 24 соат кор мекуна. Айноми канали мо яъне ки Валют Тиҷи гап мезанед, иншоалло ки скидкатон мекунам бо нархи арзон. бародарои ҷон, як дастгирӣ кунем бародарона. Худованд нигаҳбонтон боша. боқӣ сарбаланду обод бошем. курси имрӯза бародарои ҷон 1000 рубл 163 сомон ай. дар банки Асхата 1000 рубл 163 сомону 20 дирам ай. дар банки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 163 сомон. якбори лайка меҷохем, як донагӣ ҳама касаву дар канал подписатсия мекунем.